салом дӯстон, чӣ гуна ки маълумот доред Криштиану Роналдо ҳамроҳ бо дастаи Манчестер Юнайтед дар ҷомадҳои тамринии клуб ки дар кишвари Бангкок мегузарад иштирок надорад. Мушкили асосиро дар сабабҳои оилавӣ мегӯянд. Дар ин тобистон трансфери бозингари португалӣ интригаи асосӣ ба ҳисоб меравад. дирӯз Тенхаг ишора кард ки бо сабаби иштирок накардан дар ин ҷомадҳо Роналдо дар аввали мавсим ба майдон ворид нахоҳад шуд. имрӯз мо дар бораи тақдири яке аз беҳтарин бозингарони давру замон Криштиану Роналдо гап мезанем. Ашмо мисли вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо ба ҳазур шинед ки давомаш мошти мегузарад. дӯстон, футболи бошгоҳӣ баргашт. дастҳо ба мусобиқаи пеш аз мавсим сафар карданд. ду ғалаба пайҳам ба даст овардаи Манчестер Юнайтед бо Кристал Пэлас во мехӯрад. Барселонаро бозии шавқовар бар зидди дастаи Бекхем дар майдони Интер Майами интизор аст. ПСЖ бо мураббии нав ва ҳамлагарони ситора во мехӯрад бо чоркаратта қаҳрамони Ҷопон Кавасаки. ин навбат моро дастҳо чӣ гуна сурприз нишон медода бошанд. тамошои ҳама ин рақобатҳоро шумо метавонед бо хизматрасониҳои дӯстони мо 1x ҷолибтар кунед. дар он ҷо вақт регистратсияи осон пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ба дарвозаи Атлетико Мадрид танҳо 4 футболбоз хетирӣ карданд. Криштиану Роналдо, Криштиану Роналдо, Криштиану Роналдо ва бозам Криштиану Роналдо. ӯ дахшати Симеоне мебошад ва аммо акнун ин бозингари португалӣ метавонад футболбози ин даста шавад. қариб ҳама аз Криштиану рӯй гардонданд. агенти Рони Жорже Мендеш бо чандин дастаҳо робитаи наздик дорад ва яке аз онҳо маъз Атлетико аз шаҳри Мадрид мебошад. Роналдо мехоҳад дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ кунад. марҳамат, дастаи шаҳри Мадрид иштирокчии пайвастаи гузашта аз ин бо омадани Роналдо ба сафи индувон онҳо фаворит барои қаҳрамонӣ дар Испания хоҳанд шуд. ин монанд ба овардани Луис Суарес дар соли 2020 мебошад. фарқият он аст ки ҳам аз нуқтаи назари натиҷаҳои варзишӣ ва ҳам аз тарафи маркетинг ин трансфер барои Атлетико бомба хоҳад шуд. барои ҳамлагари 37сола вариантҳо рӯз то рӯз камтар шуда истоданд. агар ҳисоб кунем айни ҳол дастаҳои Атлетико, Рома, Вулверхэмптон ва Спортинг метавонанд барои Роналдо сарпаноҳ диҳанд ва ё ӯ дар Манчестер Юнайтед боқӣ мемонад. агарчанде ки хабарҳои рафтани Роналдо ба Атлетико рӯзҳои охир бештар шуда истоданд, ин трансферро амалӣ кардан хеле душвор аст. якумаш дар дастаи шаҳри Мадрид айни ҳол 5 ҳамлагар ҳастанд. ягон нафаре аз онҳоро Атлетико бо нархи арзон фурӯхтанӣ нест. барои мисол, агар Алегри аз пӯсташам берун шавад, мадридиён Маратаро камтар аз 35 миллион намефурӯшанд. дуввумаш маоши Роналдо. бе Криштиану ҳам дар масъалаи молиявӣ ва додани маош Атлетико мушкилӣ дорад ва онро аз норма бештар дода истодааст. барои ҳамин Атлетико айни ҳол ба он машғул аст ки чанд бозингаро аз даста ҷавоб диҳад. аммо ин маънои онро надорад ки барои мисол Фелиш ва ё Гризман дахлнопазиранд. агар Симеоне Роналдоро писанд кунад, пас ҳамлагарони дигари Атлетико мепаранд. лекин мушкилии асосӣ маоши Роналдо гуфта мешавад. дифогари испанӣ Пау Торес то ҳол футболбози дастаи Виларреал мебошад. дар марҳилаи дуввуми мавсими гузашта хабарҳои гузариши ӯ ба дастаи Манчестер Юнайтед хеле зиёд буданд, вале баъд аз он ки Эрик Тенхаг сармураббии манкуниянҳо шуд, ин вариант дигар мавриди назар қарор надорад. гузашта аз ин Манчестер Юнайтед аллакай дар хатти дифоъ Лисандро Мартинезро харид. бозингари испанӣ Пау Торес ба чанд даста трансфер карда метавонад. дар байни онҳо дастаи Англия дида мешаванд. айни ҳол Виларреал бо чандин клубҳо атрофи гузариши Торес гуфтушунидҳо анҷом дода истоданд. Манчестер Сити ва Челси дар қатори онҳо мебошанд. Гвардиола Натан Акиро ба Челси ҷавоб надод ва дар фурсатҳои охирин гузариши ӯро ба дастаи шаҳри Лондон қатъ намуд. ин маънои онро дорад ки ба мутахассиси Испания Акел лозим аст ва дар хатти дифои марказ ӯ дигар бозингаронро дар ин равзанаи хариду фурӯш ҷалб нахоҳад кард. Челси бошад дифогарони зиёдро ҷустуҷӯ дорад. дар дастаи шаҳри Лондон вариантҳои хеле зиёд дида мешаванд. аллакай Кулибали футболбози ин тим шуд. ба ӯ як ҳамроҳи дигар дар хатти ақиб лозим аст. Виларреал барои футболбози худ 50-52 миллионро талаб мекунад. баъзе аз дастаҳоро ҳамин нархи гарони дифогар метарсонад. ҳамчунин хизматҳои Торес ба дастаи Ювентус ҳам пешниҳод карда шуданд, вале бианканерҳо айни ҳол диққати худро ба моли арзон равона карданд. онҳо мехоҳанд аз дастаи Торино Глейсон Бромеро бихаранд.
месси беҳтарин дар олам мебошад. Ӯро бояд дар як тарафи тарозу монда, дигаронро аз ҷониби дигар гузорем. Чунин гапҳоро директори тиҷоратии дастаи Интер Майами Хавьер Асенси гуфтааст. Аз директори тиҷоратии Интер Майами дар бораи имкониятҳои овардани бозингари аргентиниро пурсон шуданд. Ӯ дар ҷавоб чунин гуфт: бале, мо ҳамеша мақсад дорем то бозингаронеро мисли Лео ба Майами орем, вале як нюанс аст ки Месси беҳтарин дар тамоми давру замон мебошад ва бояд бо дигарон ӯро баробар накунем. Дар ИМА мо мехоҳем барои ҳамагон дастаи якум бошем. Ҳама бояд дар сафи мо бозӣ кардан хоҳанд. Барои ба ин мақсад расидан шоу кардан лозим аст. Қарордод бо Месси мақсади асосии бошгоҳи мо ба ҳисоб меравад. Ҳамаи чиз аз хоҳиши Месси вобаста аст. Мо мехоҳем дар ҳайати мо беҳтаринҳо бозӣ кунанд ва Месси бошад беҳтарин дар тамоми давру замон ба ҳисоб меравад. Интер Майами дар кишвари Амрико қарор дорад ва маъз ҳамон дастаи Дэвид Бекхэм мебошад. аҷибаш ҳамин аст ки Хавьер Асенси дар бораи Роналдо чӣ мегуфта бошад. Агар имконияти ҷалби футболбози португалӣ пайдо шавад, боз ӯ беҳтарини олам мешавад. Бекхэм мехоҳад ситораҳои саршиносро ба дастаи худ ҷалб кунад ва бо ин роҳ ба дастаи асосии МЛС табдил ёбад. Аммо имсол акнун Месси дар ПСЖ ва дар соли ҷоми ҷаҳон ӯ дақиқан футболбози парижиё хоҳад буд. Интер Майами метавонад танҳо дар соли 2023 кӯшиши ҷалби Мессиро кунад. баъд аз овардани Калиду Кулибали дастаи Челси мехоҳад боз як дифогари дигари марказиро ба ҳайати худ ҷалб намояд. Тавре маълум аст лондониҳо мехостанд Натан Акеро ба сафашон оранд. Пас аз нокомӣ дар овардани ин бозингар лондониҳо таваҷҷӯҳи худро ба ҳимоятгари дигар равон карданд. Ин Пренсел Кимпембе аз дастаи ПСЖ мебошад. Варианти ҷалби ин дифогар ба Томас Тухел хеле писанд мебошад. мутахассиси олмонӣ бо Кимпембе якҷо дар Париж кору фаъолият дошт ва ҳамаи ҷиҳатҳои манфӣ ва мусбатро медонад. гуфта мешавад ки дар ҳамин шабу рӯз нияти асосии лондониҳо дар бозори трансферӣ харидани Кимпембе ба ҳисоб меравад. дифогари фаронсавӣ бо ПСЖ то соли 2024 қарордоди ҳамкорӣ дорад. маблағи якуме ки парижиё барои фурӯхтани ӯ мехоҳад 46-50 миллион евро мебошад. Челси бошад 40 миллионро омода кардааст ва мехоҳад дар марҳилаи якуми гуфтушинидҳо чунин миқдор пулро ба ПСЖ пешниҳод кунад. худи футболбоз муқобил нест то боз зери роҳбарии Томас Тухел ҳунарнамоӣ кунад. ҳамчунин гуфта мешавад ки ба Кимпембе премер-лигаи Англия писанд аст. агар дастҳо ба мувофиқа расанд, дифогари марказӣ сиди ин трансфер нахоҳад буд. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнождаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.